ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. инак дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи бародаро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Шилюзда гуфтаги бародаро. яъне ки хона 4 дар хона мебошад, 2 та калидор дорад, ҳаммом, ошхона шароитош ҳастай, оби гарму хунук, об яъне ки свет ҳам ҳастай гуфтаги дӯстони азиз. ва масоҳати заминаш 5 сотиқи заминай, якта оғилхонаи 13 метра дорад, бо болош кардонхона дорад, кардон кадагиай. гирду атрофи хона маҳкам хонаҳо таъмир доранд, фақат медорой зиндагӣ мекунед гуфтагиай. нархи хонаро бародаро 285 000 сомониш мегӯям. боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. рақамҳои соҳибхона 988 70 25 00. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсап муроҷиат кунед. дар оянда реклама карда хонаҳои шумо дӯстони азиз дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмат барои дастгиритон. мегузарем ба дуюмин хонаи фурӯшиамон дар навори имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи сари мазор гуфтаги бародаро. дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст ва масоҳати заминаш 4 сотиқа гуфтагиай, 5 дар хона ҳастай. хонаҳо ремонтҳои беҳтарин, ремонтҳои навкадагӣ, яъне ки евроремонт ягон камбудӣ надорад, фақат медорой зиндагӣ мекунӣ гуфтагиай. гирду атрофи хона маҳкам. нархи хонара 335 000 сомониш мегӯяд. ина дӯстони азиз, марҳамат, хонаи беҳтарин бо нархи арзон. рақамҳои соҳибхона 918 15 15 45 хади. ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. одамое ки дӯстони азиз дар комментар менависанд, акай Насимдиҷо, илтимос аз ноҳияи Дӯстӣ хона ба навор бигӣ. марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, яъне ки пешина Ҷиликул, деҳаи Ваҳдат. номи пешинами деҳа Миравой. дӯстони азиз, 4 дар хона мебошад ва 13 сотиқи заминаи кӯхнӣ, душ, алоқхона, оғилхона дорад. бо бисёр бо чизу чорааш қадӣ фурӯхта мешавад гуфтагиай. документҳои хона ҳамаш 100% техпаспорт дорад, сертификатам дорад. нархи хонара 460 000 сомониш мегӯяд. дар наздикиаш мактаби рақами 5 мебошад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 933 88 37 14 хади. ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 4 эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати деҳоти Заргар. 9 сотиқ заминай, 5 дар хонаҳай дар пеши мактабай гуфтагиай ва об ҳам дорад, 5 дар хона. ҳамаш 100%, фақат медорой зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. марҳамат, рақамҳо барои тамос 038 43 44 44. нархша 380 000 сомониш мегӯяд. марҳамат дӯстони азиз, занг мезанед ва маълумоти пурра аниқрасон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстон, ҳатман дар комментар бинависед ки ҳамрӯз мо 8 та хона дар эълон гузоштем. кадомишон ба нархҳошон арзонтаранд, ҳатман дар комментар бинависед ва 500 плюс моро баҳогузорӣ кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон ҳавлии фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтеба 6 хонага фурӯхта мешавад. дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст.
дар совхози Файзали Саидов шуъбаи Д деҳаи Дӯстӣ воқеъ гардида бо иншоотҳои ёрирасон ва магазини кӯҳнаи ҷамъиятӣ матлуботу боғи дарахтҳои мевадиҳанда дорад гуфтага фавран фурӯхта мешавад бо нархи 349 000 сомонӣ. хоб дӯстони азиз, гуфта мешавад ки боз иваз карда мешавад ба ягон квартира қадӣ. марҳамат рақамо барои тамос 947 30 қадӣ ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, шашумин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи восеъ кӯчаи Умари Хаём. хона бо хишти пухта сохта шудааст бародаро ва 4 дар хона ҳастай. масоҳати заминаш 4 сотиқа заминай. сорошна фурӯхта мешавад. нархи хонара 310 000 сомониш мегаҳад. дарбораи документош ва дарбораи оби светиш дӯстони азиз ҳечи гуфтагӣ нестай. хона бо хишти пухта сохта шудааст ва нархиш 310 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. иншоалло ки боз камтарак дигар савдо мешавад, яъне ки савдо дар назди ҳамин хона. рақамҳои соҳибхона 988 82 07 08 қадӣ муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай бародаро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Гулоб. 5 сотиқ заминаи бародаро 3 хонара, яъне ки коробка мебошад, криша надорад, подвал ҳам дорад. сорошна фурӯхта мешавад 70 000 сомонӣ. ина бародарое ки дар комментария менависанд аз шаҳри Кӯлоб, яъне ки замин ба навор бигӣ 5 сотиқ замин 3 хонара, яъне ки бародарони азиз бе криша мебошад, фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ. рақамо барои тамос дар номерҳои 986 39 75 75 қадӣ муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳатман дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед. иншоалло наворҳои беҳтарин ва наворҳои ҷолибо барои шумо пешкаш мекунем, чунки канали Арзон ТЖ гуфтагием дӯстон, яъне ки хонаҳои арзона ҳатман дар канали мо тамошо мекунед. охирон эълона дӯстони азиз ҳастай. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод деҳаи Меҳробод. 4 дар хона бо хишти пухта сохта шудааст ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. нархи хонара бародаро 195 000 сомониш мегаҳад. хона коробка мебошад. хай дар наводи листен чиқил ҳастай. 195 рақамҳои соҳибхона 905 99 37 27 қадӣ ба ҳамин рақамо дар тамос шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. лайкҳоро бизанед ва дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед. худованд меҳрабон нигаҳбонтон бошад.